Шахматы это большая игра. Здесь вот ребятки играют маленькие. Поднимите фигуру. Шахмат ин бозии калон аст. Инҷо кӯдакон бозӣ мекунанд. Мана инро бардоред. Ҷисмонан обутоб меёбад. Ҳамзамон фикр мекунад ки ба куҷо ин фигураро гузорад. Ман онҳоро на танҳо ба фикрронӣ, балки ба ҷисман рушд кардан водор месозам. Яъне як тиру ду нишон. Не только мозги развивать, еще и мускулы. Два в одном. Борис Князев роҳбари хоҷигии Олтинсарино ҳамеша шоҳмотбозӣ мекунад. Ин шуғли дӯстдоштаи ӯ аст. Онҳо дар ҳама ҷой кӯча, дар қасри варзиш, хонаи маданият, зеро стратег Князев ба худ ҷойгузини арзандаро тарбия мекунад. Есть дети, которые... Кӯдаконе ҳастанд ки бисёр мехоҳанд директорро мағлуб кунанд. Ман баъзан таслим мешавам ва онҳо инро ҳамчун пирӯзӣ қабул мекунанд. Ӯ баъдан ба дӯстонаш мегӯяд ки Князевро шикаст дод. Дар ҳамин ҷо онҳо доно мешаванд. Ба таври автоматӣ ба корҳои нек рӯй меоранд. ҳаёти худи Князев мисли тахтаи шоҳмот аст. ӯ мисли ферз ҳамон ҷое мегардад ки лозим медонад. Одамони гуногун ҳамеша кӯшиш мекарданд ки Князевро ба сӯи худ ҷалб кунанд, аммо ба кӣ бовар кардан ва бо кӣ кор карданро ӯ худ интихоб мекунад. Алтинсарино аз они ман аст. Ин заминест ки Худо бароям ҳадя кардааст. Тақдири ман аст. Борис Князев дар бораи зодгоҳаш вилояти Костанай ҳамеша бо муҳаббати хоса ҳарф мезанад. Агарчи 30 сол қабл агрономи ҷавон фикр ҳам накарда буд ки ба ин макон сахт дил мебандад, ҳарчанд ки ба ӯ даромади хуб ва мақоми волоро пешниҳод карданд. Вот то, что я здесь делаю, это моё. Он коре ки ман инҷо мекунам аз они ман аст. Модарам маро барои ҳамин зодааст. Ин писанди ман аст. Ба ман курсиву мақомҳои баланд лозим нест. Агар ман ҳокими ягон ноҳия мебудам, ман ҳеҷ гоҳ қаҳрамони меҳнати Қазоқистон намешудам. Какого-нибудь района я бы никогда не был героем труда Казахстана. Борис Князев қаҳрамони меҳнати Қазоқистон аст. Ба фикри наздикон ва атрофиёнаш ӯ ба ин унвон арзанда мебошад. масоати ташкилоти ӯ 3/1 майдони тамоми ноҳияи Камистинскро фаро мегирад, ки аз ин 100,000 гектар зиёд аст. дар ин хоҷагӣ истеҳсолнокии меҳнат баробари сатҳи кишварҳои аврупоӣ аст. зеро ҳар як шахс ҷиҳати хоси худро дорад. Борис Павлович аз ҳамин қабил аст. Борис Павлович бывает часто по тем возможностям, которые он имеет. Александр Плотсев роҳбари мактаби маҳаллӣ аст. беш аз 10 сол мешавад ки ҳамроҳ бо Князев кор мекунад. дар ҳолати зарурӣ ӯ ҳамеша барои кӯмак муроҷиат менамояд. медонад ки ҷавоби рад намегирад. Борис Павлович ҳамеша ба ҷараёни таълим ва омӯзиш албатта таваҷҷӯҳ мекунад. ТО, школа и ТО ин мактаб ва деҳот ҳарду як аст. ба назди Борис Павлович одамон барои кор кардан меоянд. инҷо ду мактаб бо забони давлатӣ ва русӣ аст. бештар аз ҷануби кишвар меоянд ва вақте ки инҷо зиндагиро оғоз мекунанд, ба онҳо зарур аст ки кӯдаконро ба мактабе диҳанд ки бо забони давлатӣ таълим медиҳад. ин имкониятро онҳо доранд. мо ин мактабро рушд медиҳем. ба кори дабистон ҷиддӣ муносибат мекунем. И серьезно относимся к работе с этой школой именно. имрӯз дар мактаб наздик 300 нафар таҳсил мекунанд. 40 нафар омӯзгорон ҳама мутахассиси соҳаи худ ҳастанд. дар деҳотҷои вилояти Костанай ин ҳолати камтарин аст. инҷо ҳатто масъалаи манзилро якҷоя бо ТО баррасӣ мекунанд. мактаб бо тамоми таҷҳизоти муосири лозима муҷаҳҳаз аст, аз компютер то тахтаи интерактивӣ. касе Князевро маҷбур накардааст. барои беҳбудии рӯзгори одамон ӯ омодааст ки минбаъд низ саҳмгузор бошад. падарам ҳамеша насиҳат мекард ки агар дастонат обила пайдо кунад, беҳтар зиндагӣ хоҳӣ дошт. барои бурд кардани чизе кӯшиш накун. ин маслиҳатро Князев ҳамеша дар зиндагиаш ҷонибдорӣ мекунад ва онро ба дигарон низ талқин медиҳад. на танҳо кор кардан, балки дуруст истироҳат намудан, дидан ва қадр кардани арзишҳоро низ меомӯзонад. барои мисол, қисми марказии ин деҳот ба хиёбон, истироҳатгоҳ, муҷассамаҳу фаввораҳо ва ҷойбори декоративӣ табдил ёфтааст. Это мой дом. Это дом моих. ин хонаи ман аст, хонаи одамони ман аст, ки ҳамроҳи ман зиндагӣ ва кор мекунанд. хонаи инсон бояд ҳамаи шароитҳоро дошта бошад. мо инҷо истиқомат мекунем. Это наш дом. на танҳо Князев, балки ҳамаи он 1,5 бошандагони деҳот ба макони зисти худ муносибати хоса доранд, ки як қисми онҳо дар товарищества кор мекунанд. Чтобы предприятие хорошо работало. барои он ки корхона фаъолият кунад, он бояд аз як механизми калони муназзам иборат бошад. байни кормандон бояд ҳамдигарфаҳмӣ бошад, меҳнати худро қадр кунад. ҳамаи онҳо бояд дар бораи коргоҳ фикр кунанд, на танҳо худи Князев. ана он вақт мо зиндагии хуб хоҳем дошт. Будем жить комфортно. имрӯз ТО Алтинсарино ин худ як кишвар андар кишвар аст. худ нон, гӯшт ва шир истеҳсол мекунад. ҳатто осорхона ҳаст ки махсус барои он бинои алоҳида сохтаанд. Тут сейчас мы находимся в маленьком зале. Это зал. ҳоло мо дар толори хурд ҳастем. савхози Алтинсарино дар даврони шӯравӣ. ана инҷо рохатҳои камсамоли
чиптаҳои камсамолӣ, ин ҷо ҳар гуна маводҳоро дидан мумкин аст. Мардони Алтинсаринск нахустин кровецро мешоянд. Профсоюзные билеты, что тут только нет. Вот мужики алтинсаринские, мужики обмывают первый кировец. ин осорхона тавре ки Борис Князев иброз медорад изҳори хосии муҳаббат ба Алтинсарино аст, зеро ӯ дар ин ҷо тавлид нашудааст. ҳамсари ӯ Валентина низ ки имрӯз нигаҳбони осорхона буда экспонатҳоро порча порча ҷамъ мекунад. Для того, чтобы наши дети помнили историю, чтобы знали историю. барои он ки фарзандони мо таърихро фаромӯш насозанд, аз таърих бохабар бошанд, таърихи аслиро донанд, имрӯз мегӯянд ки Селина лозим набуд. Ин беақлӣ аст. Селина дар ин минтақа барои рушди тамаддун мусоидат кард, такуни ҷиддӣ дод. Ана ин бригади Алтинсарино аст ва ин вагонча аст ки онро ба ду қисм ара карданд. Онҳо бо меҳнати худ тамаддунро ин ҷо оварданд. Мо бояд инро дар хотир дошта бошем. Они несли сюда цивилизацию своим трудом. Мы же это должны помнить. ин ҷо аллакай Алтинсаринои муосир инъикос ёфтааст. дастоварди асосии солҳои охир ба ақидаи Борис Павлович ин сохтмони истгоҳи роҳи оҳан дар деҳот маҳсуб меёбад. вақте ки роҳи оҳан аз Хромтау барои бо ҳам пайвастани шимол ва ғарби Қазоғистон сохта мешуд, Алтинсарино ҳамчун нуқта дар ин лоиҳа қайд нашуда буд, аммо Князев тавонист мақомдоронро бовар кунонад. Сколько будет существовать железная дорога, столько будет существовать село Алтинсарин. ҳамон қадаре ки роҳи оҳан вуҷуд дошта бошад, ҳамон қадар деҳоти Алтинсарино низ мавҷуд хоҳад буд. бо сохта шудани роҳи оҳан, истгоҳ, ин деҳот бо ояндаи хуб таъмин гардид. агарчи ҳама ҷо вайрона мешавад, то о аз байн меравад, аммо истгоҳ ва дар атрофи он одамон зиндагӣ хоҳанд дошт. ин деҳа ояндаи бузург дорад. Железная дорога зашла сюда. 8-й вариант, я так понимаю, не просто так же, да, появился? Конечно, не просто. дар осорхонаи Алтинсаринск якчанд экспонатҳои аъло қарор доранд ки дар байни онҳо ретромашинаҳо ва мотоциклҳо, ЗИС, Запорож, Москвич ва Победаи солҳои истеҳсолашон гуногун ба назар мерасанд. ин ҷо мотоциклҳои раритетӣ, дар толори дигар бошад мошинаҳои боркашони гуногунсол гузошта шудаанд. Вот последнее приобретение, но оно еще не доведено до ума. Видите? Мы его Москвич и трактор. ана ин бозёфти охирин аст, аммо то ҳол кор ба охир нарасидааст. Москвич ва трактори заводи Харков. яке аз ноҳияи Федоровск, дигаре аз Костанай аст. ҳоло одамон хабардор ҳастанд, худашон пешниҳод мекунанд. бархе аз онҳо мегӯянд ки ин ҷо бошад хубтар аст назар ба ҷои дигар. Уже сами выходят, предлагают и так далее. Сейчас стало легче. Сейчас все знают. И когда есть нормальный человек, говорит, чем это пропадет, лучше пусть у вас будет. ҳамаи ин техникаҳо коршоям ҳастанд. Техникони маҳаллӣ дар ин ҷода заҳмат кашиданд. пас аз мавсими киштукор ин ҷо ҷашни калон баргузор мегардад. Техникаҳои нодир ба намоиш гузошта мешаванд. ана ин автобус аз Байконур аст. И космонавтов на нем возили. Зайдите. ҳавонавардонро низ ба он савор карданд. ин ҷо космонавт нишастааст. дар ҷои дигар ҳамроҳкунандаи ӯ 3 ҳавонавард ва 3 ҳамсафар. ин ҷо ронанда, баъдан операторон ки фаъолияти ин автобусро таъмин мекарданд. ин ҷо микроиқлим. Тут сидел водитель, тут сидел оператор, обеспечивающий жизнь этого автобуса. Потому что здесь микроклимат. Виталий Шушпайников мураббии касбӣ нест, танҳо дӯстдори варзиш аст. вақте ки 5 сол қабл ба маблағи хоҷагидорӣ дар Алтинсарино ин марказро бунёд карданд, шумораи дӯстдорони волейбол, баскетбол, футбол ва муҳориба чанд маротиба зиёд шуд. Вот этот зал построен, это неспроста, это чтобы ин толорро беҳуда насохтанд, то ки ҷавонон бегоҳ ин ҷо омада бо варзиш машғул шаванд. бегоҳ пас аз сексия беш аз 30 нафар ба толор меоянд. бо одатҳои бад машғул нашуда тарзи ҳаёти солимро пеш мегиранд. ин ҷо равшан, гарм аст, саломатии худро барқарор месозанд. занимаются там какими-то вредными привычками. А именно идут в спортзал для своего здоровья. Пришли тепло, светло. мана ин ронанда аст, тӯбро гирифт, барқчӣ, яке омӯзгор, дигаре механизатор, одамони касбу кори гуногун ҳастанд. Вот там учитель, вот там механизатор. ҳаммом, таблои электронӣ, сару либоси варзишӣ дар ин маркази варзиш дар деҳот ҳама шароит муҳайё аст. маблағро тавре ки Борис Князев иқрор мешавад, барои ин гуна корҳо бояд сарф кард. агар хоҳиш бошад, онро аз нав ба даст меорӣ. аммо коргарони мувофиқ, боқувват, солим ва меҳнатдӯстро ёфтан душвор аст. бинобар ин Князев ҳар як одами худро қадр мекунад. На селе люди должны жить так же полноценной жизнью, как и все остальные. дар деҳот ҷои низ одамон бояд ҳаёти хуб дошта бошанд, мисли дигарон. варзиш ин як қисми пуркунандаи зиндагии инсон аст. Есть же выражение, не хлебом единым живет человек.
хонаи маданияти маҳаллӣ аст. Аз ҷониби князев барқарор шуда имрӯз дастгирӣ меёбад. Инҷо дар баробари кӯдакон ва наврасон, калонсолон низ мерақсанд, суруд мехонанд, машғул мешаванд. онҳо аллакай дар як қатор озмунҳо ширкат варзида муваффақ ҳам шудаанд. Здесь должны быть жить такие же полноценные люди, как и все. инҷо бояд ба мисли мо одамони комил зиндагӣ кунанд. азизони ман, фаромӯш накунед, то даме ки миллат дарк намекунад ки заминро шудгор кардан низ ба мисли навиштани достон супориши арзанда аст, он рушд нахоҳад кард. Она не достигнет процветания. гулжан балмагамбетова дар хонаи маданият коргари нав аст. ӯ устоди рақс буда, инҷо 2 нафаранд. гулҷон хурдсолонро тарбия мекунад, нозугиҳои ин ҳунарро меомӯзонад ва хушҳол аз он аст ки дар зодгоҳаш бо кори дӯстдошта машғул аст. Танец очень важен для детей, так они рақс барои кӯдакон хеле муҳим аст. онҳо бо ҳам муошират карданро омӯхта тавассути рақс рушд мекунанд. барои ман ин зарур аст ва касбамро бениҳоят дӯст медорам. кӯдакон бароям мазмуни ҳаёти ман ҳастанд. Я люблю свою профессию, для детей, для меня это жизнь. дар кӯдакистони алтинсарино ҷои холӣ нест. 113 нафар писарон ва духтаракон рӯзи худро инҷо мегузаронанд. дар байни кӯдакони ин гурӯҳ набераи князев Борис Павловичи 5 сола низ тарбия мегирад. князев назар ба дигар одамон дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунад ва наздиконаш низ ҳамроҳаш ҳастанд. худи князев соҳиби 5 фарзанд аст. Светлана Кравцева мегӯяд ки ин кӯдакистон дар ҳолати хароб буд. пас аз пошхӯрии иттифоқи шӯравӣ онро талаву торож накарданд. князев ба ин роҳ надод, фурсати мувофиқро интизор шуд. Вообще это очень многогранный человек. Борис Павлович Князев. ӯ бисёр инсонӣ гуногун ҷабҳа аст. дар навбати аввал омӯзгор, мураббӣ. зеро ӯ дар намунаи худаш насли наврасро тарбия мекунад. аз князев ҳам дар мактаб ва ҳам дар кӯдакистон маслиҳат мепурсанд. ҳамеша роҳи ҳалро нишон медиҳад. инсони олиҷаноб аст, Которые он еще может притворять и притворять долгие годы. Это замечательный человек. Борис Князев чанде пеш 70 сола шуд, аммо дар як ҷой қарор намегирад. ӯро гоҳ дар мактаб, гоҳ дар ферма, дар майдончаи ғизодиҳӣ ки 4000 сар чорвои шохдор нигоҳубин мешавад, во мехӯрӣ. дар ҳама ҷои зарурӣ ӯ пайдо мешавад ва кӯмаки худро мерасонад. Воронки начали делать? Все, пошли. Зацепите вот этот микрофон ему, и пусть он теперь лялякает. князев дар бораи худ бисёр нақл карданро дӯст намедорад. бештар дар бораи одамонаш, ёрдамчиён ва коргарон сухан мегӯяд. Борис Павлович барои аксари онҳо мисли падар аст. ҷаверг Бермагамбетов наздик 10 сол аст ки дасти рости князев мебошад. муҳосиби ҷавон истоди калонро роҳбарӣ мекунад. маълум аст ки Тео Алтинсарино ҳам гӯшт ва ҳам гандумро ба тамоми ҷаҳон воридот мекунад. ҷавег ҳамаи маълумотро дақиқ медонад ки ба кадом давлат ва маблағи чӣ қадар маҳсулот фурӯхта шудааст. князев мисли соат кор мекунад ва аз дигарон низ ҳаминро талаб дорад. Строгий он, требовательный. Если он задает задание. ҷиддӣ, серталаб аст. агар ӯ супориш дод, бояд ҳатман иҷро кард. ҳамчун инсон хушчақчақ аст. шӯхиро дӯст медорад. бо ҳама забон меёбад. Бывает, как с сверстником не разговариваешь. 70-солагии худро князев дар Алтинсарино дар иҳотаи ҳамдиҳагонаш таҷлил кард, зеро онҳоро одамони ба худ наздик меҳисобад. дар бораи нақшаҳои ояндааш ҳарф намезанад, аммо ман медонам ки зиёд аст. дар ҳаёти ӯ аз ҳама муҳим ҳаракат кардан ва пеш рафтан аст. чеҳраи хандони одамон ӯро ҳамеша хушҳол мегардонад. дар ҳама ҷое ки зиндагӣ кардан мумкин аст, бояд хуб зиндагӣ кард. мо бояд худамон ҳаракат кунем. интизор нашавем ки касе ба мо кӯмак мерасонад. Когда что-то упадет с неба.